Дуруд, бинандаҳои азиз, мухлисони футбол, барои онҳое ки ба омор ва таърихи футболи тоҷик сару кор доранд, нависед: 24 сентябри соли 2023 барои аввалин маротиб дар бозии чемпионати Тоҷикистон, лигаи олӣ, миёни дастаҳои клуби марказии варзиши «Артиш» ва дастаи «Хатлони Бохтар» барои нахустин маротиб ВАР истифода шуд. Ва ин шом сари ана ҳамин мавзӯъ як суҳбате дорем бо довари дараҷаи байналмилалӣ Гулмурод Саъдуллоев. Хуш омадед. Ташаккури зиёд. Гулмурод, дар ҳамин бозии таърихӣ, ки номбар кардем, шумо ба ҳайси видеодовар будед ва ин чиз албатта дар таърихи футболи тоҷик барои аввалин маротибе буд. Ва суоли умумӣ ҳамин аст, ки чӣ эҳсосе буд? Ташаккури зиёд. Ва дар ҳақиқатан, пеш аз ҳама, ин лаҳзаи таърихиро барои тамоми мухлисони футболи тоҷик табрик мегӯям. Маротибаи аввал дар таърих ва ҳам ҳамчун нафари аввалин, гӯем ки, ба ҳайси видео кӯмакдовар дар ин бозӣ таъин гардида будам. Ва хоб, як чизе боиси хурсандӣ ва хушбахтӣ аст, ки на ҳама, на бисёр кишварҳое ҳастанд, ки системаи ВАР истифода мебаранд. Ва мо ҳам хеле хушҳол ва хурсанд ҳастем, ки кишвари мо яке аз, гӯем ки, кишварҳои пешсаф шуданд дар ин истифодабарии низом. Хуб, қисса мекардед, ки хуб, чӣ гуна ин бозӣ сурат гирифт ва оё иттифоқ афтод, ки аз ВАР истифода шавад? Албатта, бозии аввал ки буд, як, гӯем, як баъзе эҳсосотҳои ҳар гуна ва як ҳаяҷонам дар ҳақиқатан буд, ки яъне ки фишор ва як масъулияте, ки, гӯем ки, рӯи шонаҳои моям буд, ки агар дар ҳолати, гӯем ки, надидани ягон ҳолату ё ки аз назар дур мондани ягон ҳолат, албатта, суолҳо пеш меоянд, ки ва ин қадар, гӯем ки, як маблағу вақту хеле, гӯем, як бениҳоят чизҳои зиёд сарф шуд дар давоми ин як сол, ки ҳамин, гӯем ки, орзуи мо амалӣ гардад. Ва агар омадаву як ҳолати возеҳе, ки мо дида натонем ё ки аз назар дур монад, баъд, гӯем, ҳамаи кори кардагӣ ба сифр баробар мешавад. Ман ҳамон ҳолате, ки шумо дар ин ҷо истифода кардед ВАР-ро, аниқтараш мехостам ҳамин вазъиятро шарҳ бидиҳед, ҳамин наворо шарҳ бидиҳед, ки дар кадом дақиқа буд ва вақте ки даъват кардед довари марказиро, чӣ шуд? Албатта, қисмати аввал буд ва дар ҳолате ки дастаи Хатлон голи аввал, голро ба самар расонид. Баъд, баъди тафтиш, агар хуб аҳамият диҳед, бозингаре ки пеш аз он ки бозингар гол мезанад, гӯем ки, дар як ҳолати ғайри, гӯем, табиӣ дасти худашро ба сӯи рӯи ҳариф равона карда, гӯем ки, қоидаи бозиро вайрон мекунад. Ва аз нуқтаи назари ман ҳамчун видео кӯмакдовар, ки ин, гӯем ки, хато буд ва ба довари майдон Бахтиёр Комилов, гӯем ки, тавсияи дубора навори такрориро дида ва хулосаи охирини худро дар ин ҳолат бояд вад. Ва Бахтиёрам бо фикри ман ҳамфикр буд ва, гӯем, голро бекор кардан ва ҷаримаи, зарбаи ҷаримавӣ таъин кард. Бибинед, ки, Гулмурод, дар бештари маврид ҳатто худи футболбозон ҳам ва бештаре аз мухлисон ҳам, вақте ки бозӣ манъ карда мешавад ва видеодовар аз довари марказӣ хоҳиш мекунад, ки ба назди монитор биёяд, бештари мухлисон ё ин ки ба он муътақиданд, ки ҳоли ҳозир ё ҷаримаи 11 метра таъин мешавад. Дуруст аст ҳамин? Албатта, ин Аммо характери тавсиявӣ дорад он чизе, ки аз ҷониби видеодоварон дар утоқи видеодоварӣ мешавад. Албатта, ҳар замон, ҳар, гӯем ки, ҳар вақте ки видеокӯмакдовар тавсия метиҳад ба довар, ин маънӣ надорад, ки ҳатман қарор иваз карда мешавад. Яъне ки дар ҳолатҳое ки, гӯем, дар майдон довар ё кӯмакдовар як қарор мебароранд ва баъди тафтиш бо, гӯем ки, бо назари худи ВАР, ки, гӯем ки, видеокӯмакдовар, ки довар иштибоҳ кардааст, яъне ки қарори гирифтааш, ба ҳамин хотир тавсия медиҳад, ки дубора навори такрориро тамошо кунад. Ва ин маъни надорад, ки довар ҳатман қароршо иваз мекунад. Ҳолатҳое мешавад, ки довар омада, гӯем, навори такрориро тамошо карда, бозам ҳамун аз фикрашро иваз накарда, қарори худашро, гӯем ки, иваз намекунад. Албатта, аввалаш, аввали ҳамаи кор мушкил аст ва дар ҳақиқатан инам мушкил буд. Хушбахтона, ягон чизое набуд, ки мо, гӯем ки, аз назар дур монем, вале баъзе чизои нозуке буд, ки дар чӣ хеле ки мо дар навору дар телевизион мебинем, ин қадар. Мисли он кор, гӯем ки, осонтар нест. Ҳаст протоколи ВАР, ки аз ҳамун чорчӯба мо берун баромада наметавонем. Ҳолатҳое ҳаст, ки мо тафтиш карда метавонем, ҳолатҳое ҳаст, ки тафтиш кардан мо умуман ҳақ надорем ё баъзе чизҳои нозуку камбудии дигару дигару дигар. Ба ҳамин хотир, ба хотири камбудиҳо рафт шудану ба як, гӯем, як сатҳи хуб расидан, ман фикр дорам, ки бояд як барномаҳо ташкил кунем ва сода карда барои мардуму мухлисон истифодабарии системаи ВАРро хуб фаҳмонда расонем. Гулмуд, агар ҳам ту барчинем, дар кадом ҳолатҳо ВАР метавонад, ки дахолат кунад ба фаъолияти довари марказӣ дар майдон? Албатта, ВАР фақат дар чор ҳолат ҳаққи, гӯем, дахолат кардан дорад. Чор ҳолатро тафтиш мекунад ва албатта ин аввал ҳолате, ки робита ба гол, яъне ки гол зада шуд ва қабл, мисли ҳамин ҳолате, ки мо доштем, пеш аз гол задан қоида вайрон карда шудагӣ буд, яъне ки ё ин ки, гӯем ки, гол зада шуду қарор нодуруст буд робита ба гол. Ва ҳаминам дар, гӯем, нуқтаи якум медояд ҳолатҳое, ки ғайрибозӣ, ҳолати офсайд мо мегӯем, ҳолат офсайд буд, баъд гол зада шуд, иноам тафтиш карда мешавад, яъне ки инам ҳолатҳои голда медонад. Баъд дуюм ҳолате, ки ВАР тафтиш ва дахолат карда метавонад, ин робита ба ҷаримаи 11 метра, яъне ки, яъне довар иштибоҳ карда, ҷаримаи 11 метра нагузошт ё ки ҷаримаи 11 метра гузошт, хато буд дар ҳамин ҳолат. Ҳолати сеюм, корти сурх. Фақат корти сурхи мустақим бояд бошад, на ин ки корти зард ё корти зарди дуввум. Баъзе ҳолатҳое мешавад, ки бозингар, гӯем, фарз кардем, корти зард дорад ва як хатогӣ мекунад, як қоида вайронгирӣ мекунад, ки, гӯем, ки бозам ба корти зард аст, вале довар ин чизо, гӯем ки, ду корти зард нишон наметиҳад. Ҳатман ВАР, мутаассифона, ҳақ надорад, ки дахолат кунад, ки ҳамин ба хотир ки корти зарди дуввум аст, бояд нишон, яъне ки ин ҳолат аз рӯи протоколи Ана ҳамин ҷо хеле нозук аст. Бисёре аз мухлисон ана ҳамин ҷо хурдагирӣ мекунанд. Чаро? Чунки довар дуртар аст, дар ҳамин ҳолат надидааст қоидавайронкунии дуюмро аз ҷониби як бозингар, аммо дар ин ҷо ӯ бояд бо корти дуюм муҷозот шавад. Мутаассифона, ВАР дар он ҷо бояд хомӯш бошад. Албатта, инам як, гӯем ки, як қоидаи дурусти худашам дорад, ки аз рӯи қоидаву фаҳмиш дуруст аст, ки яъне ки ба чӣ хотир мо наметавонем дахолат кунем. Яъне ки агар ки мо корти дуввуми зарда ки дахолат кардем, яъне ки пас бояд ҳар як корти зарда бояд дахолат кунем, тафтиш кунем. Инҷо корти зард дар алоҳидагӣ. Инҷа дар алоҳидагӣ, яъне ки гап дар болаи, дар мавзӯи, гӯем ки, корти зард меравад, яъне ки корти сурхи мустақим не. Ҳолатҳое ҳастанд, ки ҳатман ба назари, гӯем, видеокӯмакдовар, ки ҳамин қоидавайронкунӣ ба корти сурх баробар аст, баъди тавсияву тафтиш довар, фарз кардем, розӣ нест, ки ин корти сурх аст, вале ҳатман метавонад корти зард баъди тафтиш ҳатман. Лекин вақте ки видеокӯмакдовар фикр дорад, ки ҳатман ин корти зард асту корти зард бояд тавсия кунад, ҳақ надорад ин кора кардан. Ва ҳолати чоруме, ки ВАР дахолат карда метавонад, ин ҳолате, ки корти зард ё сурх ба бозингари, гӯем ки, як нафари дигар хато нишон дода мешавад. Фарз кардем, Дар футбол ин гуна ҳолатҳо. Бале, бозингари дигар, фарз кардем, рақами шумораи 8 қоида вайрон мекунад ва довар кортро ба шумораи 10 нишон медиҳад ва баъди тафтиш кардан ВАР пешниҳод мекунад, ки ҳатман иштибоҳ шудагӣ аст, бояд корти зард ё сурх ба фалон бозингар нишон дода шавад, ҳатман агар ҳамун бозингари бозикуни ҳамун даста бошад. Хуш, агар хато накунам, ё дар чемпионати Англия буд, ё дар Испания, аниқтараш дар Англия буд, ба фикрам, бозӣ тамом шуд, аммо пеш аз тамом шудани бозӣ як қоидавайронкунӣ буд. Бозӣ тамом шуд, довари марказӣ ҳуштак кашид, аммо ҳамаро баргардонид, ба майдон овард ва ҷаримаи 11 метра таъин кард. Ҳамин гуна ҳолатҳо, агар хато накунам, буд. Ҳастанд, буданд ин ҳолатҳо ва ин фақат на танҳо дар чемпионати, гӯем ки, Англия буд. Ва аз рӯи худи қоида довар ҳақ дорад то замоне ки дастаҳо, бозингарон майдонро тарк мекунанд, вақте ки бо тавсияи кӯмакдовар, довари чормеҳвар, видеокӯмакдовар, агар иштибоҳ шудагӣ бошаду дастаҳо тарк кардагӣ набошанд майдонро, метавонад, ки тафтиш кунад ё ки қарорша иваз кунад, яъне ки ҳозир боло майдонро тарк накарданд. Ва дар ҳақиқатан аз тараф камтар бад ин метобад. Ба ҳамин хотир тавсия дода мешавад, ки дар ҷое ки низоми ВАР истифода мешавад, пеш аз оне ки довар мехоҳад бозиро қисми аввал ё ки бозиро ба анҷом расонад, бояд бо Видеокӯмакдовар ҳамоҳанг кунад, ки ман мехоҳам бозиро ба охир расонам, агар аз тарафи шумо ягон чи набошад, ман бозиро тамом мекунам, гуфта ҳатман бояд ҳамоҳанг. Инҷо як нозукии дигар ҳам. Бале, бале, баъзе ҳолатҳое мешавад, ки довар фаромӯш мекунад. Албатта, дар майдон ҳама, гӯем ки, диққату тамаркуз дар бозӣ аст, баъзан фишору чизо фаромӯш карданаш мумкин. Ҳатман аз он нафароне, ки дар ҳуҷраи ВАР нишастанд, онҳам худашон хабар медиҳанд, ки фалонӣ, мо аз ҷониби мо ҳеҷ чиз барои тафтиш нест, агар ки омода бошӣ, метавонӣ бозиро тамом кунӣ. Хуб, баргардем ба ҳамин бозии аввалине, ки шумо дар он ҷо кор кардед. Хуб, як ҳолат буд фақат дар он бозии клуби марказии варзиши Артиш ва дар Хатлону дар назар. Дар ин бозӣ ҳамагӣ се ҳолат буд робита ба ВАР, яъне ки ҳолатҳое, ки ВАР тафтиш кард, дахолат кард, се ҳолатҳо буд, ки беғараз оне ки якто гол бекор карда шуд ва дутои дигар ҷаримаи 11 метра, якто ба фоидаи дастаи МВА ва дигар ба фоидаи дастаи Хатлон, ки дар ҳақиқатан суол ба миён, ки барои чӣ довар худаш тасмим нагирифт. Дар ҳақиқатан хеле як ҳолатҳои баъзан мешавад, ки ҳолатҳои возеҳ ва ин ҳолатҳои мушкил аст барои довар, яъне ки баъзе чизое, ки хурду кӯчак, ин чизо ба чашм дидан камтар қиинтар аст, ё ки дар ҳолатҳое, ки ба истилоҳ аз стандарт, ҳамон вақте шурӯъ мешавад бозиҳо, бозингаро бисёр ҳастанд, яъне ки чанд нафар бозингар, ҳамаи онро мо мутаассифона наметавонем ки Яъне мавқее, ки довар истодааст, онро, он ҳолатро шояд намебинад. Албатта, баъзан аз мавқеъ вобастагӣ дорад ва бозингарро бисёр зиёд ки ҳастанд, мо ҳамаи онҳоро наметавонем. Ба ҳамин хотирам ки низоми ВАР лозим аст, ки ҳамин чизе, ки гӯем, ки аз агар ки довар надид, баъд кӯмак кунад. Яъне ки ҳолатҳои мушкил буд барои довари майдон. Мо гуфта наметавонем, ки дар ҳақиқатан иштибоҳи бузург карду бояд ҳатман худаш медид, хато аст. Бозии дуюме, ки дар он ҷо ВАР истифода шуд, низоми ВАР, дар шаҳри Кӯлоб, дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб, миёни дастаҳои Равшани Кӯлоб ва Файзканди Восеъ буданд. Хуб, дар он ҷо истифода шуд ё не? Шумо дар он ҷо ба ҳайси чорум довар, хато накунам агар. Албатта, мо ҳам ба ҳайси довари чорум будам ва ҳарчи суҳбате, ки миёни довару, гӯем, видео кӯмакдовар мешуд, мо ҳам ман мешунавидам. Бале, албатта, ва ҳолатҳое буданд, ки тафтиш шудану ва хушбахтона қарорҳои довар, яъне қарори довар ва кӯмакдоварон, ки дуруст буданд дар майдон, яъне ки ВАР дахолат накард. Ҳатман гуфтем пештар, ки агар ки иштибоҳ шуд, баъд ВАР дахолат мекунад. Баъд баъзе ҳолатҳои, ду ҳолати ҷолибе буд, ки гӯем, ҳолати нобозӣ, вақте ки бозингар дар ҳолати нобозӣ буд, гирифта, гӯем, як ба як бо дарвозабон рафта, баъди гол задан, баъд дубора кӯмакдовар парчамшо боло кард. Сабаби ин чи аст? Бисёриҳо суол ба миён омад, ки агар ки возеҳ буд, барои чӣ зудтар набардошт? Сабаб ин аст, ки агар ки пеш аз оне ки гол зада мешуд, агар довар садои ҳуштаки худро баланд кунад, яъне ки, гӯем, аз рӯи факт гол нашудааст. Агар ки довар тафтишам кунад, ки ҳолати нобозӣ набуд, дигар гола ҳисоб карда наметавонад. Ду ҳолате буд, ки мунтазир мешавем то охир, ки, гӯем, гол зада мешавад ё ки ҳамун саҳна ба охир мерасад, баъд кӯмакдовар парчамша боло мекунад. Ва ҳатман ҳамин хел тавсияам барои кӯмакдовар дода мешавад, ки мо ҳам дар ба кӯмакдоварои Лигаи Олӣ ҳамин тавсияҳо додагӣ ҳастем. Чунки ҳамун гузашти тӯб аз ҳамун хатти дарвоза баъд ё пеш аз садои ҳуштаки довар бисёр нақши муҳим аст, муҳим аст. Ҳолатҳое мешавад, ки, гӯем, дар дохили ҷаримагоҳ як тӯб ба даст мехӯраду баъд довар мунтазир мешавад, ки охири саҳна чӣ мешавад. Баъд боз ӯ даста мезанад гол, ҳатман голро бекор мекунаду баъд хабар медиҳад, баъд, гӯем, не, довари марказӣ ба видеокӯмакдовар хабар медиҳад, ки қарори ман, гӯем, зарбаи ҷаримавӣ барои бо даст бозӣ кардан, аммо ман садои ҳуштакамро баланд кардам, баъде ки гол зада шуд. Яъне ки ин чиз муҳим аст. бале бале Гол шуд. Чунки на ҳама расиши тӯб ба даст ин қоидавайронкунӣ. Агар дар ҳолате, ки, гӯем, ВАР тафтиш кунад, ки дар ҳақиқатан тӯб ба даст нахӯрдааст, голро метавонад ҳисоб кунад. Яъне агар ки бинад, ки гол тӯб ба даст хӯрдагӣ, ҳатман қарори доварро тасдиқ мекунад, ки қарори шумо дуруст аст, метавонед бозиро шурӯъ кунед. Агар ки, фарз кардем, тӯб ба даст хӯрду довар ҳуштак, садои ҳуштакро баланд карду баъд гол зада шуд, гарчанде агар қоидавайронкунӣ набошад, дигар голро ҳисоб карда наметавонад. Бале, боз инҷо ҳолатҳое ҳастанд, ки масалан ҳамун тӯб вақте ки бармехӯрад ба даст, оё ҳамун дасти буда самти тӯбро иваз мекунад ё не? Инҷо боз қоидаҳои дигар ҳам ҳастанд, албатта, ино гапи дигар ҳастанд ба қавле. Хуб, Гулмод, ман мехостам як чизи дигарро аз шумо бипурсам. Дар ҳамин Қоидаи низоми ВАР дар дохили ҳуҷраи ВАР ягон қоидаҳои махсусе барои ҳамун доварон ҳастанд, ки шояд мо мухлисон камтар медонем ё намедонем? Албатта. Видеодовар иҷро кунад ҳатман. Албатта, ҳамаи ҳамун бозиҳое, ки гӯем бо низоми ВАР истифода мешавад, худи ҳамун ҳуҷраи ВАР сабт мешавад бо як камераи алоҳида, ки дар дохили ҳамун ҳуҷра насб шудааст, ва ҳамаи садое, ки суҳбат карда мешавад бо он саҳнаҳо, ҳамашон сабт шуда, баъди бозӣ гӯем ба як махсус платформаи ВАР ҳаст, ки аз ҷониби ФИФА тафтиш карда мешавад, марказонида шуда, тамоми ҷаҳон платформаи ВАР дар ҳамон ҷо аст ва ҳар бозӣ унҷо гузошта мешавад, ки аз ҷониби гӯем Федератсияи байналмилалии футбол тафтиш карда мешавад, ки мабодо ҳамун аз ҷониби видеокӯмакдовар ё ки кӯмаки видеокӯмакдовар ягон протокол вайрон шудагӣ набошад, ки як ҳолатҳое ҳаст, ки гӯем ВАР ҳақ надорад дахолат, ки дахолат кардагӣ бошад. Дар ин ҳолатҳо метавонанд огоҳӣ ва муҷозот ҳам кунанд. Манзури ман чӣ буд аз ин савол, Гулмурод? Барои он ки барои мухлисон ҳам возеҳу рӯшан бошад, ки кори фаъолияти худи доварон дар ҳуҷраи ВАР ҳам ба истилоҳи контрол карда мешавад. Албатта, албатта, контрол ва карда онҳо мешавад. Ҳақ ва ҳуқуқи дигар чиз гуфтана надоранд. Албатта. Яъне инҷо ҳама чиз возеҳу рӯшан аст. Се нафар гӯем дар ҳуҷраи ВАР мешинанд ва ду нафари ҳамонҳо, яъне ки доваро ҳастанд. Ва ҳамон нафарое, ки ВАР ё ки кӯмаки ВАР гӯем, онҳо ҳатман довар ҳастанд, довари Лигаи Олӣ, ки аз ҳамон марҳилаҳои имтиҳонҳо гузашта ва литсензия аз ҷониби ФИФА гирифтагӣ ҳастанд. Ва нафари сеюме, ки мо онҳо мегӯем, ки оператори такрорҳо, яъне ки он нафар фақат ҳаққи такрор карданро дорад, яъне ки ҳар чизе, ки ВАР мехоҳад, гӯем ки ҳар як камераву як чизе, ки бояд тафтиш кунад, фақат аз ҳамон нафар ҳамин чизо мехоҳад. Он нафар ҳаққи дахолат кардан надорад. Гарчанде ки агар баъзан ҳолатҳое мешавад, ки баъзе доварҳо ҳам ҳастанд, ба ҳайси оператор кор мекардаги довар, вале дар ҳамон ҳолат ҳам ҳақ надорад, ки назари худ ё ки ягон сухане, ки аз ҷониби худ ба довар кӯмак кунад. Не, фақат Вазифаи ӯ сирф такрор кардан аст. Фақат аз такрор чанд кардан. Зовия нишон додан Бале. Ва видеодовар аст. Гулмурод, чун мо аз гузашти ман ҳамин курсҳо гуфтем, усулан то ба имрӯз расидан ана ҳамин марҳила хеле мушкил буда. Албатта, хеле як марҳилаи бениҳоят тӯлонӣ ва мушкил буд, ки зиёда гӯем аз як солам буд, ки ва қисми техникишо як тараф мегузорем, ҳамун қисмате, ки барои иҷозат гирифтан, хеле як марҳилаи бениҳоят мушкил буд, ки ҳар як нуқта ба нуқта, нуқта ба нуқта онҳо тафтиш мешудану, яъне ки аз ҷониби ФИФА боз намояндаҳо омада буданд, ҳама чизо тафтиш кардаву баъд суҳбат кардану бениҳоят як панҷ марҳилаи бениҳоят марҳилаи техникӣ, панҷ марҳилаи умумӣ дошт ва боз дар алоҳидагӣ марҳилаи омода кардани доварон, ки аз панҷ марҳилаи дигар иборат буд, қариб наздики як солро дар бар гирифт. Ва на ҳама нафароне, ки дар ҳамин курсҳо иштирок карданд, аз ҷониби ФИФА гӯем литсензияи ВАР гирифтанд. Ҳоли ҳозир мо чанд нафар дорем ҳамин гуна? Ҳафт нафар довароне дорем, ки литсензияи ВАР гирифтагӣ ҳастанд, ва боқимонда гӯем кӯмакдоварову он доварое, ки дар майдон доварӣ мекунанд, литсензияи кӯмак, яъне ки кӯмаки ВАР, он нафаре, ки дар канори ВАР мешинаду ба он кӯмак мекунаду дар якҷоягӣ бозиро тафтиш мекунад. Пас дар ҳамин ҳолат оё мо имкон дорем, ки дар ҳама бозиҳо ВАРро истифода кунем? Албатта, ин ҷо боз шароити худи варзишгоҳҳо ҳам нақш бозӣ мекунанд, ҳамкорӣ бо телевизиону албатта хеле нақш бозӣ мекунанд. Ин кори силсила пайванд аст ба ҳар сурат. Албатта, дар имрӯз чӣ хеле ки мо 10 то гӯем даста дорем ва панҷ то бозӣ дар як давр мегузарад, албатта, имкон дорад. Дуруст аст, ки на ҳар бозӣ мо метавонем, ки ҳар бозӣ як нафарҳои алоҳида алоҳида не. Фарз кардем, чӣ хеле ки шумо қайд кардед, ман дар бозии аввал гӯем ба ҳайси ВАР будам ва бозии баъдӣ ба ҳайси довари чорум, ки ин таҷриба дар на фақат дар Тоҷикистон, бале бале дар гӯем ки дар бозиҳои байналмилалӣ ҳам ҳамин чизо таҷрибаро истифода мебаранд, ки як рӯз ба ҳайси довар, як рӯз ба ҳайси довари чорум ё ки ВАР барои гӯем ҷобаҷо кардан, яъне ки Гулмурод, ба ҳар сурат шумо ҳамин таҷрибаро дар собиқи на чандон дур доштед, вақте ки бозиҳои байналмилалиро доварӣ мекардед. Ба ҳар сурат, чӣ фарқияте буд, ҳоли ҳозир ки ҳамакнун мо ворид кардем, роиҷ шуд дар мо? Албатта, фарқият дар чи аст, ки худи баъзан варзишгоҳҳо Яъне ки дар бозиҳои байналмилалӣ як талаботҳо, як стандартҳое ҳаст, ки аз ҷониби ҳама дастаҳо бояд риоя карда шавад. Ва баъзе ҳолатҳое ҳаст, ки агар варзишгоҳ ҷавобгӯ набошад, баъзе чизҳои махсус гузошта, ки ҳамуна иҷро карда шавад. Яъне ки дар бозие, ки як чанд рӯз пеш мо дар давлати Сингапур Лигаи чемпионҳои Осиё доварӣ кардем, дар он ҷо 10 то гӯем камера буд. 10 то камера, ки ҳатман аз зовияҳои зиёдтар дорем унҷо ва сифати гӯем ки наворбардорӣ камтар фарқ мекунад. Албатта, бозам аз ҳамун шароити варзишгоҳҳо, на аз шароити инсону нафарон, гӯем ки ҳамун операторое, ки навор мебарданд, аз шароити варзишгоҳҳо. Бале, Гулмуд, бубинед, ки баъзеан аз коршиносону мутахассисон ба ин назар ҳастанд, ки аз зовияҳои мухталифи зиёд санҷидани ВАР андаке ба ҳамун суръати футбол, ба кайфияти футбол андаке халал мерасонад. Бибинед, ки агар 12, 16 камера ҳаст, як ҳолати нозуктаре ҳаст, ки бояд доварон онро албатта аз чанд зовия бубинанд, аммо ҳамун кайфияти футбол ба қавле намепарад. Дуруст қайд кардед ва дар ҳақиқатан ҳам дар курсҳое, ки мо иштирок мекунем, ҳатман мегӯянд, ки кӯшиш кунед, ки зудтар мушаххастар зовияҳои хуб пайдо кунед ва вале дар гӯем ба истилоҳ приоритет, яъне ки афзалият дода мешавад ба сифат муҳимтар аз суръат мегӯянд. Яъне ки бояд ҳатман ман вақт сарф мешавад гуфта зуд агар ки тафтиш кунам ва оқибат сифати бад бошад, яъне ки қарори хато баровардан, яъне хубтар аст, ки ман 2 дақиқа ё 2 дақиқа 40 сония сарф карда ва қарори дуруста барорем. Ва ҳатман он гуфтем, ки як нафар канори видео кӯмакдовар менишастагӣ ва яке аз вазифаҳои асосии ҳамун нафар ҳамин аст, ки дар ҳолате ки бозӣ аз сабаби тафтиши ВАР манъ карда мешавад, ҳатман сония ба сония ҳисоб карда мешавад ва дар охир ба довари чорум, ба довар хабар карда мешавад, ки аз ҷониби мо барои тафтиш, фарз кардем, 6 дақиқа сарф карда шуд ва аз майдонам гӯем, ки барои иваз кардани бозингарову духтур ба дохил омадан як 4 дақиқа, баъд ҳамун шашу бо чор ҷамъ карда 10 дақиқа илова мекунанд, агар ки аҳамият дода бошем дар бозиҳо гӯем. Дар чемпионати ҷаҳон то 14 дақиқа. Албатта, худи ҳамин бозӣ, қисми дуюми бозии Кемева бо Хатлон, аз ҷониби гӯем мо 6 дақиқа буд, 2 дақиқа аз худи майдон илова, умумӣ 8 дақиқа буд. Ва боз дар ҳамун давоми ҳамун як ҳолате, ки рух дошт, тафтиш кардем ва пеналти, зарбаи 11 метра гузошт довар, 4 дақиқа дига илова шуд, яъне ки бозӣ 90 бо изофаи 12 давом кард. Хуш, шароити варзишгоҳҳои мо ба ҳамин талабот ҷавобгӯ ҳастанд, Гулмурод? Албатта, масалан, агар мо варзишгоҳи хонагии дастаи Куктошро бигирем, дар як тараф ҷои нишаст аст, аз ҷониби дигар нест. Хуб, масалан, агар мо имкон дошта бошем, ки чандин камераҳоро дар майдон гузорем, оё чӣ бояд кунем? Албатта, барои як чор камерае, ки бениҳоят, яъне ҳатмӣ аст барои истифодаи системаи ВАР, ин чорта гӯем ҳамун камерае, ки дуто аз байн, аз боло, яъне ки якташ гӯем аз кулли ҳамун бозиро мегирад, яъне мегӯем камераи умумӣ, камераи тактикӣ ҳам мегӯянд ба истилоҳ, ва яктаи дигараш, ки аз ҳамун боло аст ва наздиктар, яъне ки ҳолатҳои наздиктар барои ҳамун ҳолатҳои расишу баъзе чиза дидан, ва дутаи дига гӯем, ки ан ҳамун 16,5 метрӣ, ки хати майдончаи ҷаримавӣ аст, ҳатман дуто бояд камера ҳамун ҷо бошад ва оное, ки дар дохили майдонча, ҳатман як зовияҳои иловагӣ метиҳанд, бениҳоят хуб ҳастанд, ки баъзе вақт ҳолатҳое мешавад, ки аз он ҷо дидан хубтар аст. Ва дар масъалаи варзишгоҳ хуб қайд кардед, барои ҳамун камераҳое, ки офсайд, ҳолати нобозӣ, агар камтар, ҳар қадаре ки баландтар қарор дошта бошад, ҳамон қадар осонтар аст ва як зовияи хуб метиҳад барои худи ҳолати нобозиро муайян кардан. Албатта, технологияе, ки истифода мешавад, технологияи ВАР, ин чизи дигар, аммо як нозукии дигар ин ҳамун хатти офсайд аст, ки дар бештари чемпионатҳо ҳам нест. Хуб, дар мо ҳам ҳанӯз нест, аммо дар оянда истифода шуданаш мумкин аст, чунки ин хеле чизи нозук аст. Албатта, инам як чизи алоҳидагӣ аст, ки бо система, яъне ки бояд як литсензияи иловагӣ худашро дошта бошад ва баъзе камераҳои махсус. Ва инам ба истилоҳи офсайдни линии мегӯянд. Бале, бале, хатҳои офсайд. Муҳимтарин нуқта ин аст, ки ҳамун шароити варзишгоҳ, яъне ки аз ҳар ҷо наметавонад ҳамун камераро гӯем, ки насб мекунад, дар ҳамун ҷо меистад ва гарчанде ҳаракат ҳам мекунад, ҳамун ҳолат майдонро гӯем, ки дида метавонад ҳамун камера. Яъне ки беғарз аз ҳамун литсензияе, ки бояд мо гирем, боз ҳам баъзе аз шароитҳо мо метавонем онро гирифта истифода барем, вале гирем, пули бениҳоят калон меистад. Бале, калон. Ва аммо дар куҷо истифодааш набурдан, бале. Агар ки аҳамият дода бошем, дар гӯем, ки ҳамун чемпионати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, МЛС, дар ҳамун ҷо ҳам хатҳо истифода намешавад. Агар бо як ҷумла хулосагирӣ кунем, яъне омадани ВАР ба футболи мо футболи моро комилан дигар мекунад? Комилан не, ва ҳамун сару садоҳову Манзури ман аз ҳисоби баҳсҳо. Бале, на, баҳсҳо камтар мешаванд. Аз кадом назар? Аз назаре, ки вақте ки як ҳолати 50-50 ҳасту як ҳолати нофаҳмо, ки назарҳо мухталифанд, бисёр сару садо гирду атрофи он чизо намешавад. Ҳамин муҳим ҳамин аст, ки иштибоҳҳое, ки возеҳ ҳаст, ки яъне қабул кардан барои мардум қин аст, ки дар ҳақиқатан мо ҳам мебинем, ки иштибоҳ аст, ҳамун чизҳо аз байн мераванд. Ин албатта як чизи хуб аст, гӯем, ки дар футболи тоҷик. Шумо ҳамчун як мутахассис, чунки вақте ки дар аввалҳо ҳанӯз, ба қавле ки, овозаву дарвозаи омадани ВАР ба футбол буд, бисёре аз мутахассисони профӣ ҳатто намехостанд, ки ВАР роиҷ шавад, ворид шавад. Чаро? Чунки онҳо, чӣ гуна ки гуфтем, намехоҳанд, ки ҳамин кайфияти футбол коҳида гардад. Хуб, аз нигоҳи шумо ҳамчун довар, довари профӣ, довари мутахассис, хуб, довар дар ВАР дар футбол лозим аст ё на? ВАР дар футбол лозим аст барои худи адолати футбол, агар гӯем, хеле ки мегӯянд, барои адолати дар футбол, яъне барои гӯем, ки албатта дастаҳо меҳнат мекунанд, мисол, то омада расидан ба як бозию ба як марҳилаву дигару дигар. Ин чизое мо хуб дарк мекунем ва хуб намешавад, ки аз мо ҳамчун инсон довар метавонад хато кунад ва ҳатман хато мекунад, инсон ҳама вақт хато мекунад. Ба ҳамин хотир ҳамун хатогиҳои возеҳ бартараф мешавад. Ва мо шӯхӣ карда байни худамон доваро мегӯем, ки ВАР душмани довар аст. Ба кадом маъни? Яъне вақте ки гӯем, баъди тафтиши ВАР довар қарорашро иваз мекунад, вале ҳамун баҳое, ки гӯем, довар мегирад, ба баҳош таъсир мегузорад, яъне ки баҳо гузошта мешавад ба ҳамоне, ки гӯё ки ВАР набуд дар бозӣ. Яъне ки бар ҳамун омада тафтиш кардан барои довар ин чизи хуб нест. бале бале Нороҳат мешавад. Баъзе доварҳо, вақте ки ҳамун пешниҳод карда мешавад, ки биё тафтиш кун, нороҳат мешавад, ки албатта ман иштибоҳ кардам, гуфта. Бале, ин таҷриба, ба қавле ки, маъмул аст. Хуб, оянда дар лигаҳои поёнии мо ВАРро дидан мумкин аст? Айни замон ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, барое ки мо фақат иҷозатнома барои Лигаи олӣ ва марҳилаҳои, гӯем ки, ниманиҳоиву ниҳоии Ҷоми Тоҷикистон фақат иҷозатнома дорем ва дар марҳилаҳои поёнӣ шояд, ки дар солҳои меомадагӣ ягон, агар иҷозат дода шавад, бозиҳое, ки гӯем, муҳиму баъзан ҳалталабу ино, баъд боз ҳам аз шароити варзишгоҳ, шароити варзишгоҳи дастаҳо вобастагӣ калон дорад. Бисёр хуб. Шояд чизеро мехостед бигӯед, ки ман напурсидам? Албатта, ҳар чи ки робита ба, гӯем, ВАР буд, мо суҳбат карда гузаштем. Бошад, фақат як чизи нозук мондааст. Ман фикр мекунем, ки ина мо шумо бояд дар барномаҳои дигар, аниқтараш дар барномаи Вожаварз, мавриди баҳсу баррасӣ қарор бидиҳем. Ин вожаву истилоҳе, ки ҳамакнун ба футболи мо ворид шуданд, худи ВАРу, масалан, ба истилоҳи ҳамун зовияву ракурси, масалан, ба истилоҳи консентратсияву тамаркузу чанд чизи дигар ҳаст, ки албатта мо дар барномаи Вожаварз ина мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳем. Барои суҳбати хубу хушатон як олам сипос ва шумо ва албатта кулли мухлисон ва ҳаводорони футболро бо ворид шудани низоми ВАР ба футболи тоҷик табрику таҳният мегӯем. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи Футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Хайр.